Рапортаи навбати вагон 2007 интеркулер 14 арои дархостҳо. Он агар ки маъқул бошад давоми видео мебинед озе. 105,000 кисан боз савдо мешад. Хуб рафтем салон ба. 4 электропакет, центр замок, блокатори ойнаҳо ҳаст. Переключатели боковинка ойнача қад мешудагиш инҷанда ҳайманад. Oyuncu kalmıştık bayaş perkülçatili bakıvinka hop. Yani ki yine unuttum ekini yine zermukini kalmış yine sekund. Kay xulas malum hamaş. Tak namudoy sideni. Namudoy sideni. Pробег 153,000 nişan doduz. Aynıca kondisyoner abagre sideni abagre bakıvinka противотуманка скорость как обычно механик панчти. Так namudoy birka. Намудои баллон мана, намудои баллон, протекторош зур. Вақти бародар ҳамина дархост кардан, хулохат ҳамина дархосташон. Мана намудои сидени. ҳар масъалаи вай чиз инҷо ҳангоми авай овардан кари одам баллону чиз чору запшасту ҳамин дуни ҳамин ба мешина барои ҳамо изи баллон ҳаст. Барои ҳамо сидени изи баллон дида шудааст. намудои баллонои пуш, протекторош сирени ҳолат қирғош хоида шуда ки явна маълум. Борташ масъалаи дарози борти ини 14 неки маълум не намедонам чанде. Баного агар комментарий шуда монад пеши ки ҷавоб диҳам ки номаълум, яъне ки ман намедонам дарози борти ини 14 чанд. Мана абшифкаҳои дар абшифкаҳош тоза сахт харошта шудаги не абшифкаҳош тоза. Абшифкаҳои тарафи пассажирка. Намудои торпеда. Протектори баллонои пеш този нағз. Хуб бояд ба маълумот таҳрир мекунем. Вагон 2007 интеркулер 14 105,000 кисан боз савдо мешавад.